Мери ҳар ҷо чӯ мекоӣ, резин мекоӣ, чизе ки ёфт мери, мендози, кам кӯдакҳо то саҳар манаҳшон нагира. Охи, интереси ягон беҳбудӣ нест, ҳичи нест. Ҷои тарсам надорам, чизи будагиро мегӯм. Нест свет, свет ҳалол наметиҳанд. Свет як соат, 2 соат метиҳанд, ацили 2 соат метиҳанд, мекушанд. Агар мурд, дон ки ирӯз бесвет мондӣ, ҳамин хелай. Ё предохранитель, тамом, наметиҳанд свет. Азоби гуру доранд халқ. Навером ҳардуш касал, хобанд дар дуруни хона, мана дар дуруни хона. Ҳозир агар форатон бо бине, хитон бине, ба чашми хитон бине, хобанд, грипп. Маҷбурм ҳозир мана бо нав сар шид хунукӣ, кумурам харида монам, дига илоҷ надорам. Чизе биё, мемонам, ба калашкам боша, мемонам, резинам боша, алло мекунам. Хеле ҷур як коре кардан дар кор, ки худ хунукӣ намурем. Ким сухта саники. Хонаҳои бетония хунук мешавад зимистонда. 3 соат, 2 соат свет метиҳанд, ки ӯ ҳичи хонара гармам намекуна. Хай, намеша охи, хеле намоне намеша, мемиранд кӯдако хунукида. И зимистонда бетон як хунук шава, ях мекуна дига. Як вақте мешава, ки аловӣ меёвем, як вақт мешава, ки намеёвем. Мисол, га мо ягон ҷода кор намекунем, ки мисол фақат пул дошта бошем. Маҷбур мешавем, нем печка, алов ёфтем, кумур алов мекунем, наёфтем, чизе ки биёвем. Аку дар ҳамин шароити ҳозира ман шароит, абсолютно шароит надорам, мисоли гап. Печкара хай намемонем, инамҷа сар мешӯем, инамҷа мисол авқот мехӯрем, ҳамҷа либос мешӯва. Хай, мақсад, илоҷ нестай, берун хунук. Ҳатто дар ҳами мобайни ҳами як ҳафтаҳо касал хоб будем, оилавӣ, тамом оилавӣ, кӯдак, оилаам, худам мисол касал хоб будем. Хай, ба хотири хай надорем, илоҷ надорем, раҳ надорем дига. Мақсад, чӣ кор кунем? Мисол, света, мисол, қувваи барқа то ваъда метиҳанд, ки мисол дар ҳамаи ошонаҳои, мисол, ҳами домода постоянно мекунем, то и хел мегӯянд. Акун намефаҳмем, кида бовар кунем.